дуруд ба мухлисони телевизиони варзиш ва хосау нафароне ки хабарҳои ҷолиби барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро интизор мешаванд. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳоро мегӯяд. Шурӯъ мекунем. достонофарии Криштиану Роналду ва идомаи дурахшиши рӯшан дар миёни ситораҳои осмони футбол дар 45 дақиқа хетрик кард ва ду партофти головари дигар анҷом дод. ҳоло тамоми расонаҳои хабарӣ ва шабакаҳои иҷтимоии варзишӣ пушти ҳунарнамоии дигарбораи олии нобиғаи Португалӣ ҳарф мезананд. ҳарифон ё худ футболбозони дастаи Абҳаро тақдирашон баландӣ кард ки сармураббии Ал-Наср Криштианоро дар қисми дуюми бозӣ ба майдон набаровард. ду голи худро берун аз хати ҷаримагоҳ ба самар расонид ва як голи дигар аз вазъияти стандартӣ буд ки на девори сунъӣ ва на нафаре ки пушти девори сунъӣ ба қавле дароз кашида зарбаҳои заминиро мегардонид аз дасташон чизе наомад. зарба заминӣ буд ва тӯб миёни тӯдаи футболбозони Абҳа гузашта ҳатто ба пои дарвозабон расид, вале зарба то ҳад сахт буд ки тӯб андакак самташро иваз кард, вале бар нагашт, рафт ба тури дарвоза расид. дар ин баробар дар ду голи дигари ҳамдастаҳояш саҳми худро гузошт ва ҳисобро дар қисми аввал 5-0 карду рафт. ин мошинро манъ накунед, ҳоло мухлисони футболро чандин соли дигар мафтун мекунад. Криштиану дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионати Арабистони Саудӣ ба 29 гол дар мавқеи аввал аст ва дар 60 бозии иштирок кардааш дар дастаи Ал-Наср 56 голу 14 партофти голӣ дорад. фақат ки бояд пеши бобои Роналдуи 40 сола аз ҷой хеста каф куфтан дар кор. аксарияти 40 солаҳои мо аллакай тамом. гапҳои нав дар доираи баҳсу ҷанҷолҳои охири дастаи Ювентус. раҳбарияти бошгоҳ нақшае аз симати сармураббигӣ пеш кардани Массимилиано Аллегриро мекашанд ва безебии кор ҳам ин аст ки Аллегри ягон гуноҳ надорад. дар мавқеи сеюми ҷадвал рақобатҳоро идома медиҳад ва бо вуҷуди муҷозоту мушкилиҳои кадрӣ дар серияи А ҳамоно мардонавор барои минтақаи Лигаи Чемпионҳо мубориза мебарад. гунаҳгори асосии аз вазифа рафтани Массимилиано ин сармураббии дастаи Болония Тиаго Мота мебошад ки бо ким чӣ хел футболбозони нофаҳмои ноошно дар минтақаи Лигаи Чемпионҳои ҷадвали серияи А ҷилва дорад ва ҳатто мумкин аст ки бо ҳамин суръати бозиҳо мавқеи Ювентусро ҳам бигирад. гап сар ин аст ки Тиаго Мота мисли Хаби Алонсои Байер Ливеркузен мавсими боварнокарданиро пушти сар мекунад ва дар ҷадвали чемпионати Италия бо 57 имтиёз дар мавқеи чорум қарор дорад. ду холкам аз Ювентус ва дар сурати як шикасти туриниҳову як ғалабаи Болония ин даста ба мавқеи сеюм меравад. ҳатто расонаҳои хабарӣ тибқи як ҳисобу ҳасади ғайрирасмӣ муайян карданд ки нархи футболбозони Болония нисбати Интер Милан ва Ювентус 2 маротиба арзон аст ва мавсими оянда нарху навои онҳо шояд 2 маротиба аз футболбозони дастаҳои пурқувват боло шавад. Мота собиқ футболбози соҳибноми Барселона ва Интер аст. ҳатто дар Барселона ҳам чанде пеш хабарҳо баромад ки Мота ивазкунандаи Хави мешавад. баргашти футболи бошгоҳӣ дар арсаи Аврупо бо сару садоҳоро дар расонаҳои хабарӣ зиёд намуд. гап сари он аст ки интригаи асосӣ дар Премер-лигаи Англия ба бозии Арсеналу Манчестер Сити такя карда мешуд ва Ливерпул ҳам бо Брайтон дар ҷадвал бояд тағйироти ҷиддӣ ворид мекарданд. аксарияти мухлисон мутмаинан мегуфтанд ки Ливерпул аз Брайтон шикаст мехӯрад ва бозии асосии ин рақобати Арсеналу Сити мешавад ки касе ғолиб барояд мавқеи аввали ҷадвалро моли худ мекунад. ҳатто вақте Юрген Клопро пеш аз бозӣ пурсиданд ки барои шумо кадомаш бой диҳад беҳтар аст, ӯ гуфтааст ки агар ҳамин хел натиҷае дар футбол мебуд ки ҳар дуи дастаҳо бой медоданд, ана ин натиҷа бароям писанд буд. холас мухлисони футбол аз ҳад зиёд Ливерпулро ба қавле пас заданд, вале шогирдони Клоп терминатори сохтаи Дедзербиро мағлуб карданду Гвардиолаву Артета як бозии берангу бенури бенатиҷаро барои мухлисон пешкаш намуданд. Сити ва Арсенал 0-0 бозӣ карданд ва Ливерпул бо ҳисоби 2-1 пирӯз шуду ҳозир Ливерпул 67 хол дорад ва Арсенал 65 имтиёз. Гвардиолаи воима бо 64 имтиёз мақоми сеюмро гирифтааст. ана акнун ҳар бозии минбаъдаи Премер-лигаи Англия мисли финали Лигаи Чемпионҳо баргузор мешавад. барои ҳамин мақому манзалати чемпионати англисҳо аз Лигаи қаҳрамонҳо ҳам барои худашон болотар меистад.
дар испания ҳолу аҳволи интрига дар ҷадвали чемпионат хароб аст. реал мадрид мисле ки ҳатто барои умед бастани дигар дастаҳо шонс намедиҳад. чанд рӯз пеш мухлисони барсаву жирона даст ба дуо буданд ки реал аз номзади дигар атлетик шикаст бихӯрад, вале тумори тилисми анчелоти ин командаро ахиран чемпион мекунад. камавинга дар як фурсат нисфи футболбозони атлетикро мисли кӯдак фиреб кард ва тӯбро аз миёни тӯдаи онҳо бо пойбозиву найрангсозӣ берун баровард. родриго бошад ба ҳамаи умеду дуои мухлисони дастаҳои номзад ба чемпионӣ бо 2 голи беҷавоб ҷавоб гардонид. реал аз дастаи барселона дар ҷадвал бо фосилаи 8 имтиёз дар пеш асту жирона бо 65 хол ва 2 имтиёзи кам аз каталониҳо дар мавқеи сеюм. аз ин рӯ хави бо шиёри асоятро ба рӯшанӣ зан бояд умедашро аз ин мусобиқа биканад, сари мавзӯи идомаи рақобатҳои лигаи чемпионҳо тамаркуз намояд. лекин пешакӣ мегӯям аз ҷуфти реалу манчестер сити дар лигаи чемпионҳо якеаш чемпион мешавад. дар фазои футболи испанӣ боз мавзӯи нажодпарастӣ баҳсу ҷанҷоли калонеро ба бор овард. дар дивизиони дуюми чемпионати испания дар бозии дастаҳои Райо Махадаонда ва Сестао мухлисони дастаи Сестао муқобили дарвозабони сенегалии Махадаонда Шейх Сар шиёру овезаҳои нажодпарастӣ истифода бурданд ки дар ниҳоят дарвозабон аз майдон берун шуда бо мухлисони даста даст ба гиребон шуд. гуфта мешавад ки мухлисони минбар бо як садо чанд муддат ӯро ту маймуни золим ва чанд муддати дигар ибораи сиёҳи аблаҳро истифода бурданд ки дар ниҳоят Шейх Сар торҳои асаби худро контрол карда натавонист ва зуд дохили минбари мухлисон шуда бо онҳо даст ба гиребон гардид. дастаи Райо Махадаонда ба сифати эътироз аз идомаи рақобат дар вақти бозӣ даст кашид ва аз майдон берун шуд. баҳси калон сари он аст ки ягоне аз доварони бозӣ дар протоколи худ қайд накарданд ки дар ин рақобат мавзӯи нажодпарастиро шунида бошанд. ҳоло мақомотҳои судӣ нисбати ин мавзӯъ корҳоро шурӯъ намудааст ва дар сурати ошкор ва ё исбот шудани ин ҳодиса нисбати доварон ва мухлисони дастаи Сестао парвандаи ҷиноятӣ кушода мешавад. акнун ба хабарҳои кӯтоҳ мегузарем. футболбозони барселона аз фишорҳои охири медиа ва мухлисон то ҳадде асабӣ ҳастанд ки дар кӯчаҳо бо мухлисон ба қавле як ба як мебароянд. иниго мартинес футболбози барселона хеле асабонӣ аз мошини худ берун шуд ва як мухлисро танбеҳ дод. ӯ такрор ба такрор мегӯяд ки охирин бор бошад ки ту маро аҳмақ мегӯӣ. La última vez que me insultas. ¿Has oído o no? La última, ¿eh? La última. Y no ir de chulo porque me cago en Dios. ¿Y tú qué? ¿De qué vas? La última vez que me insultas. писари Андреи Аршавини дастон Арсени Аршавин дар бозии наврасони дастаи Спартак аз кунҷи майдон тӯбро мустақиман дохили дарвоза кард ки ҳоло ин авор дар шабакаҳои маҷозӣ чарх мезанад. футболбози дастаи Хиберниан аз чемпионати Шотландия бо як зарба ду ҳамдастаи худро ба замин хобонид. дар чемпионати Лаҳистон ҳам дарвозабон аз назди дарвозаи худ ба дарвозаи ҳариф гол зад. Sama wie, że czerwona kartka to nie musi być koniec świata. Oni w dziesiątkę odrobili nikłą stratę z Rakowem całkiem niedawno na tym stadionie. A teraz uwaga, Zych! I to jest gol! Mamy 1-1! албатта одамон дар деҳаву маконҳои дурдаст дар ҳар гуна майдонҳо бозӣ карданд. ҳатто рӯи сангу хоку хору миёни дарахтон. дар Чили ҳам ҳамин гуна майдон аст ки футболбозон ҳатто тӯбро гум карданд. No les interesa la educación, deporte y cultura. Aquí se juega buscando la pelota. Acá puedes hacer perder la pelota. Se mete dentro del pasto y ya no encuentras. Ya. Ahí está bien. Pateame. Ay, aquí.
ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.